ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорем ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунем, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. И бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои и бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда ё ин ки ба WhatsApp ин номерҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. шаби гузашта варзигари тоҷик Хуршед Қаҳоров бо рекорди 8-1 дар муҳорибаи асосии турнири NFC 12 бо варзигар аз Грузия Лаша Абрамашвили бо рекорди 4-1 вохӯрд. муҳориба дар вазни 61 кг баргузор гардид ва дар дуюм раунд ба фоидаи варзигари тоҷик ба анҷом расид. Қаҳоров рақиби худро дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода рекорди худро 9-1 кард ва ҳамин гуна ӯ яке аз довталабони асосӣ барои камарбанди ин ташкилот шуд. мо Хуршед Қаҳоров, даста ва ҳамаи шуморо дӯстон табрик мекунем. шаби гузашта комиссияи Австралия ва ширкати USADA-и амрикоӣ оиди истифода бурдани капелницаи Ислам Махачев қарори охирони худро эълон карданд. комиссияи Австралия ки тафтиш кардани ҳамаи ҷанговарони турнири UFC 284 дар дӯши онҳо буд, гуфтанд ки то он вақте ки ягон кас омада шикоят накунад ва далелҳои 100% нишон надиҳад, мо нисбати Ислам Махачев ягон гуна тафтишотӣ намегузаронем ва айни замон Ислам Махачев ягон қоидаро вайрон кардагӣ нест, гуфтааст комиссияи Австралия. ана ширкати зидди допингии амрикоӣ USADA боша чунин эълон карданд. мо оиди Ислам Махачев ягон гуна кофтукобӣ намегузаронем. нисбати ӯ ва дастаи ӯ ягон шикоят нест. ӯ ягон қоидаро вайрон кардагӣ нест, эълон кардааст USADA. ва дӯстон фикр мекунем ки ба ҳамин ин мавзӯъ пурра ба анҷом расид. яъне дӯстон ин ҳама овоза буд, лекин худи Ислам Махачев ин корро ин гуна гузоштан намехоҳад ва эълон карда гуфт ки гунаҳгорон бояд ҷазо гиранд. ма фикр мекунем ки нисбати ин тӯҳматҳои онҳо ташкилоти UFC ва комиссияи Атлантикӣ бояд ки ягон чора бинанд ва варзигароне ки бе ягон далел маро тӯҳмат карданд ҷазо дода шаванд. ма капелница монда наметонам, чунки ин чиз манъ карда шудааст ва ма ба ин корҳо даст намезанам, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунем ки ин овозаҳоро рақиби пешинаи Ислам Махачев ва ҳамдастаи Александр Волконовский Дэн Хукер баровард ва дар ҳақиқат агар ки Дэн Хукер исбот карда натавонад, далел надошта бошад, пас бояд ки ба ҷавобгарӣ кашида шавад, чунки ӯ тӯҳмати беасос карда шаъну шарафи чемпиони ташкилоти UFC-ро пас зад. шаби гузашта тобови ҷангвари UFC Гилберт Бионс оиди иштирок накардани Луиқ Раҷабов дар шоу The Ultimate Fighter эълони калон карда чунин суханҳо навишт. ин шахс рафиқ ва ҳамдастаи ман аст. Луиқ Раҷабов, дукарата финалисти PFL дар вазни сабук. ӯ кори хеле зиёд кард ва тайёр буд ки бо шарофати тафт ба UFC дохил шавад. аммо ин Конори лаънатӣ дар шоу одамони худашро овард ва онҳо ӯро пеш карданд. натарс, навиштааст Бионс. ҳамчунин яке аз менеҷерҳо Дэниел Рубинштейн эълон карда гуфт ки Конор Макгрегор 3 ҷанговарро аз ин шоу ронд то ин ки дар ҷои онҳо шиносои худро монад. худи Макгрегор аввал бо ин суханҳо розӣ нашуд ва чунин суханҳо навишт: дурӯғ, ма дар ин шоу танҳо як ҷавонро мешиносам ва ӯ худаш барои дар ин ҷо будан худашро нишон дод. ма ягон чиз талаб кардагӣ нестам ва ма албатта ки ягон одамро пеш кардагӣ нестам. ма танҳо худам ба варзиш баргаштан мехоҳам. барои ҳамин аз пушти корҳои худ шавем, навиштааст Макгрегор. лекин баъди якчанд соат ӯ дар саҳифаи инстаграми худ чунин суханҳо навишт: тамринҳои хуб бо даста. акнун вақти аз ҳама кори осон барои ҳар як мураббӣ расидааст. рондан. ҳама он нафаронеро ки ман аз ин ҷо рондан мехостам, ронда натавонистам. аммо ман якчандтаи шуморо рондум. Вендел ронда шуд. Руди ронда шуд. Дженни, ту худат рафтӣ. Стивен, корҳои ту ба ман писанд аст. ана барои чӣ рондани ту душвор буд. табрик, боқимондаи шумо дастаи мо шуден. ба ғайр аз ту ва ту. The Ultimate Fighter, Las Vegas 2023, навиштааст Макгрегор.
ана ҳамин гуна хабарҳо. Акнун дӯстон интизор мешавем ва мебинем ки Лоиқ Раҷабов дар куҷо муҳорибаи навбатии худро мегузаронад, чунки айни замон ӯ агенти озод аст, яъне ҷангвари озод аст ва бо ягон ташкилот шартнома надорад. ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаҳотонро нависен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.